Ба ҳолати 1 январи соли 2022 дар тамоми шаклҳои хоҷагидории вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 22436 сар қутос мавҷуд буда, 21250 сари он ба ноҳияи Мурғоб рост меояд. 90% қутосҳои мавҷуда дар сектори хусусӣ парвариш меёбанд. Ноҳияи Мурғоб мавзеи баландкӯҳ буда, дорои 540 ҳазор гектар чарогоҳ мебошад, ки дар баландии зиёда аз 3000 метр аз сатҳи баҳр ҷойгиранд. Дар чунин баландиҳо фақат қутосҳо чаро карда метавонанд. Дар баробари ноҳияи Мурғоб дар мавзеъҳои баландкӯҳи ноҳияҳои Рӯшон, Шоҳнон, Рошхала ва Ишкошим соҳаи қутоспарвариро пеш бурда мумкин аст. Нисбати дигар манотиқ мавзеи Ҷавшангози ноҳияи Рӯшхала барои парвариши қутос шароити мусоид дорад. Аз ин рӯй соли равон аз ҳисоби хоҷагиҳои фермерии ноҳияи Мурғоб ба қутоспарварони ноҳияи Рӯшхала 500 сар қутос барои парвариш дода мешавад, арз медорад муовини сардори раёсати кишоварзии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Раҷаббек Раҷаббеков. Имсол мо дар назар дорем дар соли 2022 оид ба иҷрои қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 марти соли 2018 таҳти рақами 160 дар бораи барномаи маҷмӯавии рушди соҳаи чорводорӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018 ва 2022, яъне маблағгузорӣ мешавад дар моҳи март ва мо аз ноҳияи Мурғоб 500 сар қутос ҷавонои навро гирифта ба ноҳияи Рӯшқала, ба ноҳияи Ишкошим ёрдам карда мешавад. Маблағгузорӣ асосан барои ташкил кардан, яъне қутоспарварӣ, ин аз ҳисоби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне мо мактуб ба Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон мактуб ирсол кардем ва албатта ҷавобам гирифтем, ки имсол дар соли 2022 дар моҳи март маблағгузорӣ карда мешавад. Бо истифода аз имконоти мавҷуда дар ноҳияи Мурғоб қутоспарварӣ рӯй ба тараққӣ ниҳодааст. Аз рӯи ҳисоботҳои оморӣ ба ҳолати 1 январи соли 2022 қутоспарварони ноҳияи Мурғоб 2230 тонна гӯшти қутос истеҳсол намуданд, ки нисбати соли 2020 180 тонна зиёдтар мебошад. Аз рӯи иттилои муовини аввали раиси ноҳияи Мурғоб Исрорзода Исрор, дар шароити баландкӯҳи Мурғоб ягона ҳайвоне, ки фоидаи зиёд меорад, қутос мебошад. Хусусияти асосии қутос аз он иборат аст, ки вай аз чарогоҳҳои баландкӯҳи алпӣ ва субалпӣ, ки дар он ҷо миқдори растаниҳо хело кам ҳастанд, хело хуб истифода менамояд. Инчунин ба шароити хунукӣ хело тобовар мебошад. Қутос метавонад дар шароити то 40-45 градус худро хело хуб ҳис карда, ба баландии барфи то 10-15 сантиметр худро бо хӯрок таъмин намояд. Тавре аз суҳбат бо сарварони хоҷагиҳои фермерӣ маълум гардид, аз соли 2018 то ин ҷониб соҳаи қутоспарварӣ рӯй ба тараққӣ ниҳодааст. Як нафар аз қутоспарварон Истабелди Айтимиров 4 сол қабл 10 сар қутосро харид намуда, шумораи онҳоро ба 50 сар расондааст. Аз рӯи гуфти худаш, аз ҳисоби парвариши қутос ва фурӯши маҳсулоти он зиндагиашро пеш мебарад. Ба мақсади рушди соҳаи қутоспарварӣ баъди хусусигардонии ин намуди чорво дар ҳудуди ноҳияи Мурғоб 6 адад аз ассотсиатсияи қутоспарварӣ ташкил гардида, бо ҷалби хоҷагиҳои фермерӣ фаъолияташро пеш бурда истодааст.